ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав равон кардам ки мо қабул кардаем. мошинои арзон ва мошинои боркашам мусофиркашам ҳастанд. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон фирма чӣ намуди реклама ки дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар ватсап имо моро кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст камазои фурӯшӣ ва мошинои Hyundai Starex, тангенои фурӯшӣ ки ҳамашон сайзтаринои беҳтарин, Opel Vectra, Opel Sedan, Mercedes сечкаи арзон ва дигар намуд мошинои ВАЗ 2107 ва мошиное ки обшим арзон ки баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. навора сар мекунем. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Hyundai Starex аст ки мошини мусофиркаш светои сафед, соли 46 2000 сола ки сӯзишвориш турбо дизеле, коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд ҳама ҷо 100% мегӯяд ягон камбудӣ надорад. раднои краска 4 баллони 80%, салон тоза, электропакет, ҳуҷҷатош бучидагай ва тонировкаша мегӯяд бучидагай. мошинча мегӯяд тоза ка мегӯяд ягон расход надорад. баллонпачка, дискаҳои нав, обши мошинча мегӯяд бениҳоят тоза ка омада аз пеш бинӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлон ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. ягон мошинаи маҳида боша мегӯяд аз Тоҷикистон арзон ки алиш мекунем, ё ки ягон мошинам аз территорияи Москва боша мегӯяд ай Россия вариантҳои алишам дорад. кадом намуди мошине ки дорем вариантҳои худона пешниҳод кунед, кадомиша худашон интихоб кунанд. ҳам дар Тоҷикистон алиш мешавад, ҳам дар мошине ки дар Россия боша алиш мекунанд. ин мошин худаш дар шаҳри Кӯлон нархш 35 та бо одамони харидори аниқда арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақамҳои Тоҷикистон аст позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам имо ватсап ҳама чӣ пайваст доранд. марҳамат, занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан реклама дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар ватсап имо роя кунед. мо дар видео оянда реклама фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имо чӣ дорен падлисаш кунед. дим техникаи фурӯшии навбатӣ дӯстон аст камази фурӯшӣ аст ки яъне мошини боркаш сайзтани беҳтарин. соли 46 1997 аст ки коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин ай. камаз мегӯяд хеле ки дасти як одам нагаштаги аст, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ борта мекашӣ. баллон нав ҳолати корӣ, пусидагӣ надорад, краскаҳош нав аст, яъне хай кузуф ҳамаш тоза. яъне камаз мегӯяд тоза ки хеле дасти як одам да гаштаги ай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 80 та бо арзонтара мешавад. яъне 80000 сомонӣ аст ки бо амира арзон ва муомила мекунанд. хоб вариантҳои алиши ҳам аст. ягон Mercedes сечка, Mercedes ё ки Toyota Camry, Corolla лабои намуд ба Toyota катин яъне алиш мешавад. хай бо вариантҳои худтона пешниҳод кунед. фақат ба Mercedes ва Toyota катин алишам мешавад. хоб кадом агар сумкате мегирам мега арзонтара мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст тисел позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам ватсап ҳама чӣ пайваст дорад. аз ҳама хубаш дар рақамҳошон занг занед ва савдо карда гиред. камаз мегӯяд ҳолати беҳтарин, яъне ки тозак мекунӣ, фақат корта сар мекунӣ. марҳамат, занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навора дар ватсап имо падлисаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, тангени фурӯшӣ аст ки яъне мошини мусофиркаш ки сайзтани беҳтарин, ҳама ҷош яъне кадагӣ аст ки беҳтарин ай. соли 46 2008 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, яъне бензин газ дорад. мотор 1 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин ҳуҷҷат дорад, полни худ губкават кардагӣ, электропакет, трезаҳош, дарош ҳамаш бо пулкати мега ҳуй мешавад. салон мега тоза, салон кошни, полни худ губкават кардагӣ. яъне парога, хали бампер ҳамашон бо стилои навкати часпондагӣ.
тамоми намуди света музика ҳамачи мисол опшни галаген дорад. хай мошин яъне ки кадаги аст бадуни азиз ки сайсани беҳтаринай электропакет ҳамачи мисол губкаваз ва дарош мегӯяд пулкати ҳуи мешавад мошинча опшни тозак ва экономни дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 28 бо арзонтара мешавад ва ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб кадоме ки мехара омада аз пеш бинамега арзон мекунем. вариантҳои алиши ҳам ҳаста. ягон мошиное ки дар Тоҷикистон боша мегӯяд алиш мекунем ё ки дар Москва ҳам боша мегӯяд алиш мешавад. ба алабои навод мошин мекунад вариантҳои худшонро пешниҳод кунанд кадомеша худашон интихоб кунанд. хоб ин ҳамин рақамош ҳаста 918 кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. бештар маълумотҳои пурра ва аниқтар тариқи телефон фақат барои одамони алиш мехаридагӣ ё ки мехаридагӣ. марҳамат дигар маълумотҳои пурра ва аниқтараш тариқи телефон аз худатон марҳамат занг занед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд. дӯстон мошинои советский ҳастанд ки молодёжни ВАЗ 2107 соли барои 2000 солае ки судифурӯш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегӯяд 60%, ходовой 50%, неки аккумулятори мошин мегӯяд слабияи аккумулятор мегирен. опши мошин камтар мегӯяд расход дорад, яъне ки берасход неста. хай нарша ва қимат неста арзон аста. мошин айни ҳол дар Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки бо арзонтар ҳам мешавад. камтар мегӯяд расход дорад. хоб вариантҳои алиши ҳам ҳаст. ягон Daewoo Nexi боша мегӯяд ё ки ягон хоб ВАЗ 21015 боша мегӯяд алиш мекунем. фақат Nexi ё ки 015 кади алиш мешавад. якум рақамо ҳаст TCL кор мекунад пасиянӣ ва дуюм рақамошу павилён аст ки инаша ва имо WhatsApp дар ин номраи 06 имо WhatsApp ҳам пайваст дорад. ҳар ду рақамо кор мекунад ва имо WhatsApp TCL ҳам ҳаста. марҳамат дигар маълумотҳои пурра ва аниқтараш тариқи телефон барои одамони харидори аниқ бо арзонтар ва муомила мешавад. мошини чихелектон дар Душанбе марҳамат занг занед. дӯстони азиз шумотам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат сурат маълумотшо рекламем мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон Opel Astra F ҳастад ки дар кузуфи сидан светои навхали савз соли барои 1990 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мега находуай. мошин бадорон солш 90 неки саранги сайстанои 94 сол. мошин 4 та балон пачка аккумулятори нав салон тоза. мошин опши хай находуай неки камтар косметический кор дорад, яъне ки баъзе ҷои краскаош яъне ки лакош уже мисол сухтага мисол опшим хоин я лака я краска мезанем. хай опшим камтар меличовка косметический кор дорад. барои ҳамин илтимос одамони харидор занг зана беҳуда занг назана, яъне ки мошин камтар расход дорад. дигар ҳама ҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ. ҳамин одаме ки наличи сума мегирад камтар арзонтарам мешавад. ҳамин мошине ки ҳамин 100% камтар ҳамин арзон мекунад суми наличкати. мошин дар Бохтар дар Кривойда қарор дорад. ин ҳамин рақамо ҳаста мегафон кор мекунад. илтимос фақат одамони харидор мега занг зананд. беҳуда мега нороҳат накунад чунки одамони коргара барои ҳамин на вақти худшон на вақти мора гира мега соҳибшон. марҳамат ба кадоме ки Opel Sedan ки лозим аст дигар маълумотша гирен аз соҳибашон ва камтар опшин косметический кор дорад. фақат беҳуда мега нороҳат накунанд. лайкор азанед ва силкаи навори моро дар ватсаи мо подписаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд. дӯстон Opel Astra J ҳастанд ки дар кузуфи сидан соли барои 6 1999 ҳастанд ки судифурӯш бензини холӣ. объем мотор 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мегӯяд находуай. мошин мегӯяд 100% кузуф тоза мотор беҳтарӣ ходовой кадагӣ балоншам ҳолати кориядай ва 4 дискам дорад. салончаш тозаак, яъне ки мошина хай камбудиша гуфтагӣ нест, яъне ки нашуд ҳуҷҷатҳои мошин ягон чи нагуфтиам. хоб дастроштра мегӯяд мефурӯшем бо нархи 37500 сомонӣ ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. 37500 сомонӣ кадоме ки наличи мегирад бо камтар дига арзон мекунад. инашам яъне ки илтимос мекунад беҳуда занг назанад. камтар арзон мекунем танҳо дар назди капоти мошин
ба телефон умуман савдо намешавад. мошин дар душанбе рақамошо насай кор мекунад. кадомтон мехаред дига маълумота аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, ба шумо кадом намуди мошине ки дар кор аст дар комментар нависед. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат имконият бошад навори моро подписаш кунед дар WhatsApp имо ва лайкҳоро гузорен. чӣ намуди мошине ки мехарен нависед, мо ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Opel Vectra A ҳастад ки светои сал соли барои 1995 ҳастад ки бензин газ зардаш кор мекунад. моториш 1.8 литра мега соҳиб шумо барои азиз, яъне мотори 1.6 не 1.8 литр буда ҳамихе навистиян. коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 балонаи 75%, краскаш нав, салон тоза, мошинча бошем нахадвай нашуд камбудиш ягончи гуфтагӣ нест. дарош неки ручной аст. нархи мошин арзон неки намедонам ба кадом сабаб бошад. срочно мега пул дар кунай. мошин айни ҳол дар душанбе қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 21500 сомоне ки бисёр не камтар арзон мекунанд. одамоне ки бисёр арзон мекунанд мега хубаш занг назад, барое ки мошин нархаш арзон барои ҳамин мегад срочно сум дар кунай, қимат намудиянд. хоб ин ҳамин рақамошо наста мегафон кор мекунад. кадоме ки наличи мехарад мисол занг зада бештар маълумота гиранд. арзон мешунад ки дар назди капоти мошин мега соҳибшон. марамад дига маълумот аз соҳибашон. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz C-класс ҳастад ки сечкаи сафед сайзитани зур. соли барои 1995 ҳастад ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотор 1.8 литра, коробка механикаи сайзитани мошин мегад беҳтарин нахаду. мошин документош мегад 100%, 4 диска 4 балонаи 70-80%, салон тоза, мошин сафед обшим нахадва ягон камбудиша нагуфтиянд. ягон маълумото иловагӣ агар хоҳед фаҳмидан соҳибшонда занг мезанед. сайзитани мошин мега 100%. ха ягон маълумотои дигаша агар ки хоҳед фаҳмидан занг мезанед. мошин мега тамоман али шина мешавад то қад суми холӣ бо нархи 32000 сомоне ки ва мошин дар ноҳияи 5 қарор дорад. 32000 сомоне кадоме ки мехарам мега дар назди капоти мошин савдо мекунем. илтимос ва хоҳиш карда ки ба телефон савдо накунед ва ба телефон мега бисёр ҳархел савол натиҳед. омада аз пеш бинед мега мошини 100% арзон мекунем. боз такрар мега 32000 сомонӣ ва мошин дар ноҳияи 5 рақамошон аста мегафон кор мекунад. дигар маълумотои пурра аз худашон ва ай назди капоти мошин арзонтар карда метиҳанд. марамад тамос гиред. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳо, заминҳо, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамад сурат маълумотшро кунед. дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. то видеои оянда.